Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ҳама касае як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имруза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фуруши аз шаҳр ноҳияҳои кишвар, мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун. Дастгири моро фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фуруши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастад. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман бародаро дар зери видео нависен. мегзарем ба қисми эълонҳои имруза. курс бошад 1000 рубл 147 сомони тоҷикӣ. навори имрузаро сар мекунем. рафтем. Якам мошини фуруши мо ҳастад бародаро, дайхатсу тергюс соли барориш 2000 сол дар кузуфи минивен. абъём мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор гирифта, ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар ноҳияи қабудиён қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 202000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора, бо арзон мешавад. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фуруши ҳастад Mercedes Benz C-класс соли барориш 1996 дар кузуфи седан. абъём мотор бошад 2.0 сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб мега газу бензин ҳар душ кор мекунад. 4 электропакет дора, кондитсионер дора. балонош миёна, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига ҳастад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 40500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 274000 рубл. харидори аниқ боша муомила дора гуфта марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фуруши ҳастад Opel Astra соли барориш 1997 дар кузуфи хетчбек. абъём мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфта фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтеса 33500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 226000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора, арзон мекунемша. барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. лайкгузора бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони чорум бародаро. як комбайни фурушӣ дорем. чӣ хеле ки дар расм мебинен. соҳибаш мега ҳолаташ хубай, камбудӣ нестай, срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро комбайни мо қарор дорад дар ноҳияи тоҷикобод ва нархша боша гуфтеса 100000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 676000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо камтар арзонам мекунемша. алишам мешавад ба тракторои MTZ 80D вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби комбайн дарёфт кунед. панҷум мошини фуруши ҳастад Mercedes Benz V201 соли барориш 1992 дар кузуфи седан. абъём мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора гуфта 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва нархша боша гуфтеса 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 196000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагира бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фуруши ҳастад Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан. абъём мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш. ҳуҷҷатҳош 1 сола ҳастад, кондитсионер кор мекунад, задагӣ варид нестай, срочно фурӯхта мешавад сум дар кора. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтеса 25500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 172000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад. алишам мешавад вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
ҳафтум мошини фуруши ҳастад Daevo сети соли барориш 2008 сол дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад газо бензин, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нест. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад дӯстон ва нархша бошад гуфтеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешавад 182000 рубл. Харидори ани бошад гуфтаи марҳамат занг занед. Барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештари худи бародар дарёфт кунед. ҳаштум мошини фуруши ҳастад Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1995 дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад газо бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд, ҳуҷҷатҳош 1 сола ҳастай, хадавои 70% срочна фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 38000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 257000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтаи арзон мешавад, алишам мешавад вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фуруши ҳастад Mercedes-Benz C-класс соли барориши 2004 сол дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад газо бензин, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон ҷустадагӣ нест гуфта, коробка мотор 100%, хадавои тӯбча, элеганс, кожни салон, сиденё, лифт, лук, кондитсионер, камери қафо ҳамаш кор мекунад. Танировкаш то моҳи март ҳастад, ҳуҷҷатҳош буд шидагияй срочна фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша бошад гуфтеса 49000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли мешавад 331000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфта бо арзона мекунем. Барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фуруши ҳастад Daevo Nexia соли барориш 1996 дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад газо бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд соҳибаш, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нест. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад дӯстон ва нархша бошад гуфтеса 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 108000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфта бо арзона мешавад. Барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фуруши ҳастад Nissan Sefiro соли барориш 1997 дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта камбудӣ нест, срочна фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтеса 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 108000 рубл. Харидори конкрет набошад гуфта бо арзона мекунем ша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фуруши ҳастад Opel Astra соли барориш 1995 дар кузофи хетчбек. Абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад мегӯяд соҳибаш, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад, ягон чашиш гуфтаи варид ё пусидагӣ надорад, салон тоза, 2 аэробаг дорад, газ бензин ҳардуш кор мекунад, хадавои ҳама 100%, аккумулятори нав. Мошин як даста гуфта ягон расход надорад, фақат мешини ҳайч мекунӣ, срочна сум дар кора фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад дӯстон ва нархша бошад гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 169000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед. Барои маълумоти бештар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фуруши ҳастад ВАЗ 2110 соли барориш 2003 сол дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфта 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, танировка надорад, сентр замок, электропакет, ҳама ҷош 100% қоидави туғрияй, срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 12500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 84000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфта бо арзон мешавад, муомилат дорад. Барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фуруши ҳастад Tayota Mark II соли барориш 1998 дар кузофи седан. Абъём мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад газо бензин, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нест, срочна фурӯхта мешавад, сум дар курай. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтеса 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 155000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед. Барои маълумоти бештар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақт
ساخته به انجام میرسه. رحمت که نمورد تا آخر تماشا کردین. زنده و سربلند باشین. دوستان دستگیری ما را فراموش نکنین. ما هر روز اعلان های نو برای ماشین‌های فروشی داریم. تا نواری آینده در هر کی جای باشین خودتون احتیاط کنین. خداوند نگهبان هر یک ما و شما باشد. خیر.